салом алейкум ба кулли мардуме ки видеои моро тамошо мекунанд. Бародаро дар имрӯза навор як хоначаи чуткаки фасонаки фурӯши бародаро имрӯз 7 октябри соли 2024 ай бародаро. имрӯз душанбе сиёнка мекунем. Тамошо кунед ноҳияи Файзобод деҳаи қалаи дашт тахти алиф худаш дар тахти алиф қарор дорад бародаро. ина роҳи калон дар пеше роҳи калон дар пеше ина раҳи обигар роғон ина пеш 200 метр айда роҳ ба ҷои истиқомати ина инҷа навбуноҳои самблоқ меган хеле ҳамҷа зиндагӣ мекунанд бародаро. ҷудо кардан ина хуноча тамоми санаатча метавонӣ ки ду этажиш кунӣ. маналид рехтагиай барои ду этажа кардагиай таҳ ду подвал дора. ина лестнисаҳош бародаро. хуна ба кирпичай бародаро. айни тараф як дар меҳмонхона дора бародаро. ина меҳмонхонааш як дар треза. ина тарафи пушти хуна бародаро. 6 сотиқ замин дора ёки 8 сотиқ мехед ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаст дора бародаро. тай номерои соҳибша мемонам, занг мезанӣ бо чизе ки ҳаст мепурсӣ. чизои аниқа бо аз соҳиби хона мепурсӣ бародаро. ина пеш медина як треза дар треза калидор бародаро. таҳ подвалай ай ҷарандар дора ай берина. ина маналид рехтагиай калидорш кушоди зур. неҷа метавонӣ ки хуна иҷа расчоти хуна гирифтагиай. иҷа бояд хуна шава. уҷа треза чӣ меша иҷа хуна дар ай парош треза типа виран. ина як хуна иҷа бародаро. ина иҷа кухни иш кухния кухни як калидор баняу туалет мешавад. ина бародаро иҷа баняу туалет мешавад. нест зур замонави дохилгия бародаро. инҷа бояд хунаи дигаи бародаро. ина ама кирпичи пухта қатия ҳамсояи ина ай тарафи пеши хуна бародаро. номерои акара мебинам, занг бизанед қати худаш маслиҳат кунед. нархша бошад 250 000 мега. бо харидори конкрет боша бо савдо мешавад. номерои акара мебинам, занг бизанед. ноҳияи Файзобод деҳаи тахти алиф бародаро. қалаи дашт тахти алиф қарибиша. ин лестнисаш бо подвалай ов дора бародаро. овш ҳамҷа ҳамаш тиёрай. ҳамсоя хурдеста ёзи ова гирифтӣ меои мебанди да чизе худа тамом ба роҳ рас я 200 метр 150 метр ам қариби ра боқи хонобуд сарбаланд боша барад. номерои акара мемонам, занг бизанӣ. хоб хоначаи хушрӯ. ина раҳ дар пеши раҳ. ина раҳ ба пеш мегзара бо раи калон қариба. ина раи калон як хуна бародаро. инаш қариба иди. ина раи калон бародаро қариба.